дар шурӯи боз як ҳафтаи нав ба шумо дуруд мефиристам. бинандагони азиз, аз студияи марказии радиои Озодӣ сархати хабарҳост. имрӯз 10 май манзуратон. дар дақиқаҳои баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳо аз идомаи фурӯрезии замин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ва ба хаймаҳо куш додани сокинон, шикояти адвокатҳои Иззатамон ба додгоҳи Аврупоии ҳуқуқи башар, шарҳи ширкати русии Уральские авиалинии дар мавриди фурӯхтани 2 билет барои якҷой ба самти Русия хабар медиҳем. дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ фурӯрезии замин ҳанӯз қарор накарда, мақомот мегӯянд эҳтимоли зарари бештар аз чанд рӯзи пеш вуҷуд дорад. рӯзи 8 май дар пайи боронҳои шадид дар деҳаи Ифтихор замин фурӯ рафта 15 хонаи сокинон ва 100 гектар кишти кишоварзон хароб шуд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода гуфт ба хотири пешгирӣ аз фалокат ва марги одамон 167 оиларо ба маконҳои амн кӯчонданд. Сокинон мегӯянд дар 20 соли ахир 2 маротиба ҳамин гуна фурӯрезии замин ро дар деҳоти наздик мушоҳида карданд. Барои бартараф кардани оқибатҳои ин офати табиӣ, студии ҷумҳуриявӣ ташкил ва муовини нахуст-вазир раиси он таъин шудааст. имрӯз хисороти расида аз офати табиӣ аз ҷониби студии мазкур ҳисоб карда мешавад. дар ин бора ва оиди дигар минтақаҳои аз сел осебдидаи Тоҷикистон дар чанд рӯзи ахир дар барномаи хабарӣ тафсилот медиҳем. ду адвокате ки аз созмонҳои байналмилалӣ барои дифоъ аз ҳуқуқи Иззатамон ҳомии шинохтаи муҳоҷирон дар Москав кироя шуданд ба додгоҳи Аврупоӣ оид ба ҳуқуқи инсон муроҷиат карданд. ба гуфтаи кормандони маркази тоҷикон ки Иззатамон раҳбари он буд, вакилони дифоъ оиди рабодан, ғайриқонунӣ лағв кардани шаҳрвандии Иззатамон ва фиристоданаш ба Тоҷикистон ба ин додгоҳ шикоят бурданд. дархостҳои онҳо ба ниҳодҳои дахлдори Русия дар мавриди чӣ гуна боздошт ва аз ҳудуди ин кишвар берун бурдани Иззатамон беҷавоб монданд. инам дар ҳолест ки аз ин қазия тақрибан 1.5 моҳ мегузарад. вакилони Иззатамон дар душанбе мегӯянд ӯ ҳанӯз ҳам дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ нигаҳдорӣ мешавад. писараш мегӯяд 20 рӯз инҷониб имкони мулоқот бо падарашро надоштааст. дар айни замон кормандони маркази тоҷикон дар Москав ки раҳбари онро феълан соҳроби ҷаҳон бар ӯҳда дорад, гуфтанд марказ пурра фаъолият намуда ҳамарӯза тақрибан то 15 муҳоҷирони тоҷик бо масъалаҳои ҳуқуқӣ ба онҳо муроҷиат мекунанд. намояндагии ширкати ҳавоии Уральские авиалинии дар суҳбат бо Азия Плюс сабаби ба як ҷой фурӯхтани 2 билет ба Русияро ба мушкили техникӣ дар низоми фурӯш рабт додааст. раҳбари намояндагӣ дар душанбе гуфтааст, нуқсон дар дафтари марказии ширкат дар Екатеринбург ба амал омада 16 билет аз Душанбеву Хуҷанд дубора фурӯхта шуданд. як гурӯҳи мусофирон 1 май шикоят карда буданд ки бо вуҷуди доштани билет ба парвоз роҳ дода нашуданд. намояндаи Уральские авиалинии мегӯяд ин мусофирон тариқи хатсайрҳои дигар фиристода ва ё пулашон бозпас гардонида шуд. тибқи маълумоти зикршуда, ин ширкати русӣ моҳи гузашта беш аз 14 000 мусофиронро ба Русия интиқол дода, ба гуфтаи ин ширкат шояд аз аввали моҳи июн нархи билетҳо арзонтар шавад. дар деҳаҳои Хоҷаи Аъло ва Сомониёни Исфара сохтмону барқарорсозии манзилҳои вайроншуда дар натиҷаи задухӯрди марзии Тоҷикистон ва Қирғизистон шурӯъ гардидааст. тибқи ҳисобҳои расмӣ дар муноқишаи рӯзҳои 28 ва 29 апрел дар умум 55 манзили сокинони Тоҷикистон пурра ва қисман хароб гардид. аллакай тавассути ҳашар харобиҳо тоза ва барои бунёди хонаҳо масъолаи сохтмонӣ оварда шудааст. маъмурияти вилояти Суғд мегӯяд корҳои барқарорсозӣ бо ширкати сохтмончиён ва худи сокинон ҷараён дорад. сафири Туркия дар Душанбе дар як посухи расмӣ ба созмони Насмид ва сомонаи Фактчек Тиҷе иддаоҳо дар бораи гӯё Тоҷикистонро ҳушдор додани президенти Туркия вобаста ба муноқишаи ахири марзӣ бо Қирғизистон беасос номид. сафир дар ҷавобаш навиштааст, Туркия дар баҳси марзии байни Тоҷикистону Қирғизистон дар тарафи яке аз онҳо истода наметавонад ва бовар дорад ки танҳо роҳи сулҳомез ва дипломатӣ ҳалли масъаларо имконпазир мекунад. рӯзи 3 май Асол Молтогмат ва як фаъоли иҷтимоӣ аз Қирғизистон иддао кард ки раиси ҷумҳурии Туркия ба номаи ӯ вокуниш карда тавассути намояндагони сафорати Русия Тоҷикистонро ҳушдор додааст дар оянда иқдомҳои ҷангҷӯёнааш ба зидди Қирғизистонро такрор накунад.
тақдими хабарҳоро идома медиҳам. имрӯз толибони афғон эълон карданд ки дар рӯзҳои иди фитр оташбаси 3 рӯзаро риоят мекунанд. дар изҳороти толибон таъкид шудааст ки дар давоми 3 рӯзи ид силоҳбадастонаш бояд дар саросари афғонистон аз пешбурди амалиёти ҷангӣ худдорӣ намуда имкон диҳанд ки мардум идро ҷашн бигиранд. иди фитри имсола ба 12 ва ё 13 май рост меояд. ҳоло вокуниши ҳукумати афғонистон ба пешниҳоди оташбас нашр нашудааст. ҳукумати афғонистон толибонро масъули ҳамлаи 8 май ба мактаби духтаронаи Кобул меномад ки дар он беш аз 50 нафар кушта ва камаш 100 каси дигар маҷрӯҳ шуд. толибон дастдоштанашон дар ин ҳамларо хотиёна рад карданд. рӯзи 8 май бар асари оташсӯзӣ дар яке аз сохтмонҳои Москав 5 нафар ба ҳалокат расиданд. корбарони озодӣ бо фиристодани навор хабар доданд дар ин сохтмон ки ба ширкати ташҳир тааллуқ дорад муҳоҷирони тоҷик низ кор мекунанд. сафорати Тоҷикистон дар Русия дар суҳбат бо радиоозодӣ гуфт барои муайян кардани ҳуввияти ҳалокшудаҳо бо кумитаи тафтишотӣ ва масъулони ширкати сохтмонӣ ҳамкорӣ доранд. ба қавли манбаъ 2 нафар аз қурбониён шаҳрвандони Русия буда, ҷасади 3 нафар пурра сухтаву маълум кардани шахсияташон номумкин шудааст. натиҷаи ташхиси ДНК фардо таҳқиқ мегардад. дар зим дипломатҳои Тоҷикистон дар Москав ба хабаргирии як гурӯҳи муҳоҷирони тоҷик ба хобгоҳашон рафтааст. зикр мешавад ки дар баробари огоҳӣ аз вазъи буду боши онҳо барои муҳоҷирон дар мавриди таҳияи ҳуҷҷатҳо ва қонунигардонии ҳузурашон дар Русия маълумот дода як миқдор маводи ғизоӣ ҳам кӯмак шудааст. ҳафтаи гузашта боз 2 кӯдаки ноболиғ дар пайи ҳодисаҳои фалокатбор ба ҳалокат расиданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон мегӯяд нисфи рӯзи 7 май 2 кӯдаки 9-солаи шаҳри Ваҳдат ҳангоми обозӣ дар дарёи Кофарниҳон ғарқ мешаванд. бо талоши шоҳидон яке аз онҳо наҷот ёфта, дуввуми зери об мондааст. ҷустуҷӯи ҷасад идома дорад. ҳамин тавр як писарбачаи 11 сола дар ҳудуди ноҳияи Лағш танҳо ба кӯҳ барои чидани чукрӣ рафта аз баландии 30-40 метр ба замин меафтад. ҷасади ӯро сокинони маҳаллӣ пайдо карданд. ёдовар мешавам рӯзи 6 май 2 ноболиғ дар об ғарқ шуда буданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар ин нохушиҳо бемасъулиятӣ ва беназоратии волидайнро сабаб медонад. баъд аз таркиш дар нуқтаи фурӯши маводи сӯхт дар душанбе, вазорати корҳои дохилӣ ҳамроҳ бо сарраёсати хадамоти давлатӣ оташнишонӣ санҷиши саросариро ба роҳ мондааст. дар ин рейдҳо дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ қоидаҳои нигаҳдории маводи сӯхту молиданӣ санҷида мешавад. аллакай дар 4 чунин нуқта дар Душанбеву ноҳияи Рӯдакӣ риоя нашудани қоидаҳои зидди сӯхтор ошкор гардида соҳибони онҳо ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. дар ҳамин ҳол дирӯз ҷасади Алексей Рязанцев, корманди нуқтаи фурӯши сӯзишворие ки 1 май таркида буд, дар Душанбе дафн шуд. Алексей ҳамагӣ 21 сол дошт ва 75% баданаш сӯхта буд. мақомот гуфтанд, дар натиҷаи таркиш 29 нафар осеб диданд. нисбати соҳиби 33 солаи ин нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. достиёни ноҳияи 5 вилояти Хатлон аз додгоҳ хостааст Насим Амирзода, донишҷӯи соли 4 бахши ғоибонаи Академияи вазорати корҳои дохилиро ба 5 соли зиндон маҳкум кунад. ӯ дар марги ҳамкораш Мейроншо Ҷумаеви 25 сола, афсари милисаи гунаҳгор дониста мешавад ки рӯзи 7 феврал дар бинои шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи 5 ҷон бохт. мақомот гуфтанд, Насим Амирзода аз рӯи иттиҳоми куштор аз беэҳтиётӣ дар додгоҳ посух мегӯяд. ин модда ба муҳлати аз 2 то 5 соли зиндон ва маҳрум намудан аз ишғоли мансабро пешбинӣ мекунад. акнун бароятон дар мавриди қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз 10 май нархи $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 70 дирам таъин кардааст. қурби рубли русӣ нисбати охири ҳафтаи гузашта боло рафтааст. имрӯз 1000 рубли русӣ 152 сомониву 50 дирам муқаррар шудааст ки 8 дирам бештар мебошад. бинандагони азиз, сархати хабарҳоро дар ҳамин сонияҳо ба поён мебарам, аммо бо шумо хайрхуш намекунам, зеро дар пеш барномаи ахбори озодӣ дорем. рӯзи хуш ва то мулоқоти навбатӣ.